Мекнем и камтар дизайну духташ дигар таракай ҳамаша ҳози ба шумо нишонаш кружева дорам ҳар якташ духтагӣ марҳамат қаҳвора қади матраси даруни қаҳвора марҳамат дута матрас дорад яъне дута тапушта ҷои сибаш тайёре материал у нас хайд штапош простин мебиёяд простин уже қади ҷои сибаш тайёра кард материал турецки сатинай беҳад мулоимачаш дастбандакош ай пеш нишонтим тарзи духтанаш бинед ҳамаш рости аккуратный ду тарафаи тарафш сатинай дарунаш септифон дора ба 1000 евро шушта мумкинай дуи дастбандак хайди материал мебиёяд шакшай ям хеле барои ҳар рӯзашай двусторонай тарафш сатинай саб какай ҳар рӯзда спокойно истифода мебаред гавра бе тур мебиёяд роли турша инами рӯпушаки дигариш истифода мебаред